Бо дуруд ба бинандагони вафодори Озодӣ. Чун ҳамеша дар ҳамин вақт сархати рӯйдодҳост пешниҳоди шумо азизон. Имрӯз 15 март аз вокуниши Тоҷикистон ба барқарор шудани равобити байни Эрону Арабистони Саудӣ мегӯем. Дар Русия мехоҳанд муҳоҷиронеро, ки кӯдаконашонро ба мактаб намемонанд, аз ҳаққи падару модарӣ маҳрум намоянд. Як мударрисро ба тарғиби ҷараёни салафия муттаҳам мекунанд ва ҷавонеро, ки дар Москав худро ба дор овехт, дар ноҳияи Вахш ба хок супориданд. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз эҳтимоли тармаву резиши санг ҳушдор додааст. Кумита рӯзи 15 март гуфт, чунин хатар то 16 март дар ноҳияҳои кӯҳиву наздиккӯҳӣ ва дар роҳҳои мошингарди Душанбе Хуҷанд, Душанбе Лахш, Душанбе Рашт, Душанбе Сангвор, Душанбе Дарвоз Хоруғ, Хоруғ Ишкошим ва Хоруғ Мурғоб вуҷуд дорад. Барои ҳамин кумита аз сокинон хостааст, аз сафарҳои бидуни зарурат аз ин роҳҳо, бахусус ба минтақаҳои тармахез, худдорӣ намоянд. Ҳукумати Тоҷикистон аз эҳёи равобити дипломатӣ байни Эрону Арабистони Саудӣ, ду кишвари рақиб дар Ховари Миёна, истиқбол кардааст. Вазорати умури хориҷӣ рӯзи 14 март бо нашри як баёнияи расмӣ гуфт, Тоҷикистон аз тавофуқи Ҷумҳурии Исломии Эрон ва Подшоҳии Арабистони Саудӣ ҷиҳати барқарор намудани муносибатҳои дипломатӣ истиқбол намуда, онро қадами муҳим дар ростои таҳкими субот дар минтақаи Ховари Миёна арзёбӣ мекунад. Баъди 7 соли душманиву хусумат Эрону Арабистони Саудӣ рӯзи 10 март бо миёнҷигарии Чин созиш карданд, ки дигарбора робитаҳои дипломатияшонро аз сар мегиранд. Арабистони Саудӣ соли 2016 баъди юриши тазоҳургарон ба сафорати ин кишвар дар Теҳрон робитаҳои дипломатияшонро бо Эрон қатъ кард. Тоҷикистон, ки бо ҳар ду кишвар робитаҳои хуб дорад, дар бораи таҳаввулоти муҳими байналмилалӣ аҳёнан баёнияҳои расмӣ медиҳад. Дар Русия пешниҳод доранд, волидайне, ки монеи таҳсили фарзандон дар мактаб мегарданд, аз ҳуқуқи падару модарӣ маҳрум карда шаванд. Дар ин бора Валерий Фадеев, раҳбари Шӯрои рушди ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳуқуқи инсон дар Русия, зимни сафараш ба вилояти Калуга баён доштааст. Ӯ таъкид кардааст, ки падару модарон вазифа доранд фарзандонашонро ба таҳсил фаро бигиранд. Бо ин ки қонунҳои Русия таҳсили ҳама кӯдакони синни мактабӣ дар мактабҳоро кафолат медиҳанд, мушкили санадҳои волидони муҳоҷир дар таҳсили фарзандонашон таъсир мегузорад. Аз сӯи дигар, Валерий Фадеев моҳи августи соли гузашта гуфта буд, фарзандони муҳоҷироне, ки забони русиро намедонанд, набояд ба мактабҳои русӣ қабул шаванд. Як муҳоҷири тоҷикро, ки баъди муроҷиати видеояш дар ноҳияи Клински шаҳри Москав худро ба дор кашид, дар зодгоҳаш, ноҳияи Вахш, ба хок супурданд. Мақомоти ноҳияи Вахш ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ҷасади Наҷибулло Қурбоналифи 24-соларо рӯзи 12 март дар деҳаи Роҳи Нави ҷамоати Тоҷикобод дафн карданд. Тани беҷони ҷавонро наздиконаш рӯзи 9 март аз ҳуҷраи хобаш дар Москав пайдо карда, ба Тоҷикистон оварданд. Пеш аз худкушӣ ӯ дар муроҷиати видеоӣ аз падару модараш узр хоста, гуфтааст, натавонист қарзҳояшро бигардонад ва ғами зиёд дорад. Муҳоҷири ҷавон дар ин навор аз падараш хостааст, ҷасадашро дар Русия дафн кунад, чун намехоҳад модараш мурдаи ӯро бубинад. Қурбоналӣ Зафар, падари Наҷибулло Қурбоналиев, мегӯяд, писараш 4 соли охир дар Русия буд. Ба қавли падар, писараш дар як ширкати сохтумонӣ кор мекард ва ӯ гуфт, дар бораи қарздор будани писараш хабар надошт. Шумо сархати хабарҳоро тамошо доред. Иёлоти Муттаҳида рӯзи 14 март халабонҳои ҳавопаймоҳои ҷангии Русияро ба ҳаракати ғайрикасбӣ ва хатарнок муттаҳам кард, ки дар натиҷаи он як паҳпод ва ё дрони ҷосусии Амрико дар Баҳри Сиёҳ сарнагун шуд. Вашингтон гуфт, ду ҳавопаймои ҷангии Су 27 Русия бо ҳаракатҳои ғайрикасбӣ дар қаламравҳои байналмилалӣ дар фазои Баҳри Сиёҳ аввал ба болои МК 9 Рипер маводи сӯхт пошида ва сипас яке ба паҳпод бархӯрдааст, ки дар натиҷаи он суқут кардааст. Вазорати дифои Русия ин иддаоро рад карда, гуфт, ки паҳподи амрикоӣ бинобар ҳаракати якбора худаш суқут кардааст ва ҳавопаймоҳои Русия ҳеҷ аслиҳае ба кор набурдаву ба паҳподи амрикоӣ ҳам барнахӯрдаанд. Дар шимоли Тоҷикистон як мударрисро ба таблиғи ҷараёни дар Тоҷикистон мамнӯи салафия муттаҳам мекунанд. Раёсати Вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд дар барномаи телевизионии худ гуфт, ки Нуриддин Тоҷибоеви 40-сола дар хонааш ба як ҷавон таълими динӣ дода, ӯро бар равияи салафия шомил кардааст. Ин дар ҳолест, ки ба қавли манбаъ, ба зидди ин сокини ҷамоати Пулотон барои таълими ғайриқонунии динӣ парвандаи маъмурӣ боз шуда буд, аммо акнун ба ӯ барои ташкили фаъолияти созмони ифротӣ то 8 соли зиндон таҳдид мекунад. Дар Душанбе ба бозсозии варзишгоҳи марказӣ шурӯъ карданд. Муҳлати анҷоми таъмир эълон нашудааст, аммо гуфта мешавад, баъди бозсозӣ баргузории мусобиқоти мухталифи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ дар он роҳаттар мешавад. Дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе, ки соли 1946 сохта шудаву барои 24 ҳазор бинанда пешбинӣ гардидааст, тамоми бозиҳои футбол, мусобиқаҳои варзишӣ ва идҳои миллӣ баргузор мегарданд. Ин варзишгоҳ баъди варзишгоҳи 20-солагии истиқлолияти Хуҷанди шаҳри Хуҷанд калонтарин дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ҳоло ҳамроҳ бо шумо мебинем, ки имрӯз, 15 март, нархи асъори хориҷӣ дар Тоҷикистон чанд аст. Тибқи маълумоти Бонки Миллӣ, қурби рубли русӣ мисли дирӯза боқӣ монда: 1000 рубл 144 сомониву 50 дирам арзиш дорад, 1 доллар 10 сомониву 91 дирам ва 1 евро 11 сомониву 70 дирам нишон дода шудааст. Бояд гуфт, қурби пулҳои хориҷӣ метавонад дар бонкҳои тиҷоратӣ кам ва ё зиёдтар аз ин бошад. Бинандагони меҳрубон, бо ҳамин нашри навбатии сархати рӯйдодҳоро хулоса мекунем. Дидори баъдии мо бо шумо 4 соат пас дар барномаи Ахбори Озодӣ аст. Бо мо бимонед.